дар сеюмин рӯзи рақобатҳои қаҳрамонии осиё уқёнусия дар кишвари қирғизистон боз 5 варзишгари тоҷик ба зӯрозмоӣ пардохтанд. аз ҷумла дар вазни то 90 килограмм комроншоҳи устопирён дар даври аввали вохӯриаш бо шатлик тураев аз туркманистон нерӯ санҷид. ӯ аллакай дар ҳамон дақиқаи аввал соҳиби имтиёзи вазаре шуда, пас аз чанд сонияи дигар комроншоҳи устопирён бори дигар ҳарифро ба замин афтонда, пас аз касби 2 вазари ғолиби ин нерӯсанҷӣ дониста шуд. дар даври чорякниҳоӣ рақиби комроншоҳ Бозбаев Ислам аз Қаззоқистон гардида, ду ҷониб рақобати шадид бо ҳам нишон доданд. ҳам комроншоҳ ва ҳам Ислам таҷрибаи хуби мусобиқаҳои байналмилалиро дошта, то сонияҳои охири нерӯсанҷӣ ду ҷониб танҳо дутои танбеҳ доштанд, аммо дар ниҳоят комроншоҳ аз ҳарифи қаззоқаш имтиёзи вазаре гирифта, ба даври нимниҳоии қаҳрамонии Осиё уқёнусия роҳ ёфт. барои баромадан ба финали вазни то 90 килограмм устопирён бо варзишгари ҷопонӣ соҳибони риштаи ҷудо зур озмуд. ҳарифаш дар солҳои қаблӣ ҷоизадори чемпионати ҷаҳон, ғолиби чанд гранд слем буда, таҷрибаи бояш дар рақобат эҳсос мегардид. расо 1 дақиқа пас аз оғози нерӯсанҷӣ Мукаи ҷопонӣ комроншоҳро ба тахтаи пушт зада, имкони баромадан ба финалро аз варзишгари тоҷик гирифт. ҳамакнун комроншоҳ барои нишони биринҷӣ бо варзишгари чинӣ Бу Ҳебилик рақобат хоҳад кард. дар ҳамин вазн ҳамчунин боз як ҷудокори тоҷик Ҷаҳонгир Маҷидов дар даври аввал бо Давлат Бобонов аз кишвари Узбекистон даст ба гиребон шуд. ҳарифи узбеки Ҷаҳонгир аллакай имсол ба финали Гранд-слеми Узбекистон баромада соҳиби нишони биринҷӣ шуда буд ва омодатар ба назар мерасиду баъди гузашти 1 дақиқа пас аз иҷрои усул, дар ҳолати неваза низ рақобатро идома дода, бо усули буғӣ кардан бо имтиёзи ипон варзишгари тоҷикро аз идомаи рақобат маҳрум кард. дар вазни то 100 килограмм тоҷикистонро дар қаҳрамонии Осиё уқёнусия Мансур Раҳмон намояндагӣ намуд. ӯ дар даври аввал бо Озшишек Такаги аз кишвари Австралия нерӯ санҷид, ки ҷоизадори ҳамин мусобиқа ва чанд гран-прии дигар дар соли 2019 гардида буд. албатта Мансур ҳам ҳамон солҳо миёни наврасон соҳиби нишони биринҷии ин мусобиқа шуда буд. пас аз чанд бор даст ба гиребон шудан, варзишгари австралӣ бо як партов соҳиби имтиёзи вазаре шуд. Мансур талош кард вазари ҳарифро ҷуброн кунад, вале ним дақиқа монда ба анҷоми қувваозмоӣ Такаги Озшишек Мансурро 10 сония дар ҳолати осаи комил нигаҳ дошта, соҳиби як вазари дигар шуду варзишгари тоҷикро аз идомаи рақобат маҳрум кард. дар вазни мутлақ ҳам ду ҷудокори маъруфи кишвар иштирок намуда, Ҷаҳонгир Маҷидов, ки ҳангоми наврасияш дар чемпионати Осиё ва ҷоми Осиё ғолиб шуда буд, бо варзишгари бо таҷрибаи узбек Алишер Юсупов, ки ӯ ҳам дар гузашта ҷоизадори чемпионати Осиё ва гранд-слему гран-приҳо будааст, рақобат намуд. ду ҷониб ҳамдигарро дар ҷараёни рақобат омӯхта, дар нимаҳои нерӯсанҷӣ Алишер Юсупов бо иҷрои усул имтиёзи вазаре касб карду, ҳамчунон рақобатро дар неваза идома дода, бо усули буғӣ кардан Ҷаҳонгирро водор ба таслим кард ва ин ҷудогори тоҷикро ҳам аз мубориза барои нишон маҳрум сохт. дар ҳамин вазни ба изофаи 100 килограмм ҳамчунин шикасти техникии Карамбир аз Ҳиндустон боис гардид Темур Раҳимов дар даври чорякниҳоӣ аввалин нерӯсанҷиашро бо Юрий Краковецкий, ҷудокори кишвари мизбони қаҳрамонии Осиё уқёнусия, анҷом диҳад. дар дақиқаи аввали нерӯсанҷӣ ҳарду ба хотири камфаолӣ соҳиби яктои шидо шуданд. талошҳои дуҷониб ҳамчунон натиҷа надошт ва ба хотири камфаолӣ варзишгари қирғиз соҳиби боз як шидои дигар гардид. ҳамин тавр кор ба имтиёзҳои тиллоӣ кашида шуда, хастагии варзишгари кишвари мизбон эҳсос мегардид ва Темур Раҳимов ниҳоятан пас аз 1 дақиқа вақти иловагӣ имтиёзи тиллоиро аз Краковецкий ситонида, роҳи даври нимниҳоӣ гардид. дар даври нимниҳоии қаҳрамонии Осиё уқёнусия Темур Раҳимов бо яке аз чеҳраҳои намояни ҷудо дар ҳамин вазн Ҳарасава Ҳисайёши ҷопонӣ андари майдони рақобат шуд.
تیمور رقابت ارزنده با جودوکاری که در رده‌بندی جهانی در زینه دوم است نشان داده چندین تلاش دیدنی هم انجام داد، اما پس از گذشت 2.5 دقیقه هراساوا توانست امتیاز وزری را صاحب شود. در ادامه تیمور تا آخر تلاش کرد نتیجه را دیگرگون کند، اما وقت تنگی نمود و هراساوا راهی فینال وزن مطلق گردیده تیمور رحیموف برای نشان برنجی با یراسیل کاژیباف از قزاقستان نیرو خواهد سنجید.